ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ, шунавандагони азиз, тамошобинони азиз, ҳамсабонони азиз, мардуме ки барномаи чашмаи умедро тамошо доред, ҳамватанону ҳамзабонони азизи гиромӣ, тамошобинони азиз. барномаи чашмаи умед ин худаш як мазмуни хуб дорад ки ба мақсаде ҳаст ки ҳар як инсоне ки мехоҳад ки муваффақ шавад, ҳар як инсоне ки мехоҳад ки ба умеду орзуаш расад, ҳар як инсоне ки мехоҳад ки инкишоф ёбаду мақсади ҳаётии худашро ба даст дарорад, ин барнома барои ҳамин хел одамо ҳаст. сарфи назар аз кадом қабата шумо сар мекунед, шумо қабатаи боло ба ҳастед ё қабатаи поини ба ҳастед, ё ки бизнеса нав сар карда истоде, яке дар оянда мехоҳед бизнес кунед. умедворам ки ин барнома барои шумо ёрдам мекунад. ҳамватанони азиз, ин дарс ман дар бораи оне гуфтанӣ ҳастам ки чӣ тавр именно магазини мағозаи либосвориро кушодан дар кор, чӣ хел кардан дар кор ки бизнеси ҳамин савдо, торговле, бизнес савдои магазини мағозаи либосворӣ ба пеш равад, савдоатон нар шавад, даромадатон хуб шавад, муваффақ шавед. ҳамватанони азизу гиромӣ, ман чандта магазинои худам буд, магазини либосвора солҳои 2009-2010, 36 магазини спортивни одежда доштам ман, 3 магазини либоси занонаю мардона. шогирдҳои ман бисёраш магазинои брендҳои хуб кардаги ҳастанд, шогирдҳои хуб дорам ба ҳамин направление, ба ҳамин соҳа, ба бисёр одамон дарс додаги ҳастам. яке аз ҳамин магазини Алфараби, 6 магазини Калонаш аст, яке аз шогирдҳои ман ҳастанд ки то уровни миллионера баромадан ҳамин направление бизнес қати. дигар шогирд дорам дар Хуҷанд, 1-2 магазинаш аст. магазини Москва дар шаҳрҳои Атрао якчандта магазинаш аст. дар Алмато якчандта шогирдҳом ҳаст, магазини либосдорӣ дар Тошкент ҳаст. барои ҳамон камаш ба шогирдҳои ман агар ҳамаша ҷамъ кунед, агар мумкин ки зиёдтар аз 400 ё 500 магазин ҳамин шогирдҳои ман дошта бошанд. барои ман таҷрибаи калон дорам ба ҳамин бизнес, дар ҳамин соҳаи ҳамин бизнес. аз чӣ шумо бояд ки кора сар кунед? вақте ки шумо мехоҳед ки мағозаи либосвория кушоед, якум чизе ки бояд шумо фаҳмед ки аудитория шумо ки аст. селавая аудитория мо мегӯем. аудитория шумо ки аст, барои ки кор мекунед? ҳамин либоси шумо ки бояд пӯшад? клиенти шумо кист? шумо бояд ки точно фаҳмед клиенти шумо ин сегменти боло ҳаст ё сегменти миёна ё сегменти поён. то есть ин сегмент гуфта чизе мегӯям? табақаи боло ё табақаи мобайн ё табақаи поён. ин чӣ гуфтаи гап? ин гуфтаи гап ки мисол ҳамон маҳсулоте ки шумо бозорба мебароред, ҳамон харидор харидан тавонад. ҳаст моменте ки харидор мехоҳад, не ки харидкорӣ кардан наметавонад. чиба ки даромадаш намерасад барои вахира, не ки мехоҳад ки ҳамон либоси шумо пӯшад, не ки ҳамона харидорӣ кардан наметавонад, дар сабабе ки даромадаш ба ҳаваи турӣ намегирад, даромади моҳонааш. барои ҳамон якум чизе ки шумо бояд кор кунед, шумо бояд фаҳмед клиенти шумо кист. ҳамин одаме ки шумо либосро мепӯшад, вай кист? ин табақаи боло поён. конечно пеш аз ин шумо бояд ки аниқ кунед чӣ хел мағоза кушодан, кадом мағозаи либоси мардона, мағозаи либоси кӯдакона, мағозаи либоси занона, кадом намудаша. аввал як намуда шумо бояд ки якум қадам ба қадам равем. якум шумо бояд аниқ кунед ки чӣ хел мағоза қати кор кардан ҳастед. мағозаи либосворӣ барои мардона, занона ё ки кӯдакон. аввал барои худатон аниқ карданатон дар кора. дуюм коре ки бояд кунед, аниқ кунед ба кадом сегмент ба кор мекунед, табақаи боло, мобайн ё поён. инам фаҳмиданатон дар кор. сеюм чӣ? кадом формат магазина, кадом модели магазина шумо кушодан ҳастед. магазиное ки 400 квадрат, 500 квадрат, 1000 квадрат, 10000 квадрат, магазинои калон кушодане ҳастед, ё ки магазинои бутикои 150-200 квадрата кушодан ҳастанед. ин ҳар хел мешавад. агар шумо магазини 5000 квадрат, 2000, 1000 квадрат зиёд мекушодаги бошед, ва шумо албатта барои табақаи поён бояд кушоед. барои чӣ? вай арзон буданаш дар кор. барои табақаи поён. аз сабабе ки арзонтар ҳаст, не ки вай бизнес барои халқи бисёр, мақсади вай таъмин кардани халқи бисёр, мисол ҳазорҳо харидор як рӯз ба. барои ҳамон магазини калон буданаш дар кор, формати магазин калон шуданаш дар кор. ҳамон вақт ба шумо прибили хуб мегиред. агар ки барои табақаи боло кор мекардаги бошад, 1000 квадрат шумо дар кор нест. магазини 100 квадрат, 150 квадрат бо майдатарам, 400
50-60 квадратш мешавад, не ки 100-120 бисёр вай хуб шуда мебаровад. ин беҳад зарур ки шумо фаҳмед. чорум чизе ки шумо фаҳмед бояд ки донед ки кадом стилаш қате. Амон вақте ки шумо кушодани ҳастед, шумо ҳамин хел просто магазини торговли, магазин детской одежда гуфта мекушед ёки брендови одежда мекушед. Мисол вақте ки шумо бренд мекушам гуфтед, шумо мумкин ки намояндаи як бренд шудат метавонед. Якта бренда ҳава намояндагиша гирифта дар шаҳрату ҳамон бренда оварда мемонед. Мисол гӯем намояндаи агар ки мисол табақаи боло ба кор мекардаги бошед, подиум гӯем ёки пиаркардин гӯем ёки вай шумо ҳамон вай болоша гирифта кор мекунед. Мисол ҳамон бренда оварда ба ҳамон табақаи болои кор мекунед. Агар ки шумо барои массави халқ ведага микс бренд кунед беҳтар. Микс бренд гуфтагиш чӣ гуфтагӣ аст ки мисол названи шумо либоса брендаша ориентир намекунеду, названи магазин ба ориентир мекунед ки магазина бренд карданатон дар кор, одамо хотираш мемонад магазина. Ин чӣ гуфтаги дар они магазин мене ки бисёр брендҳо мешавад. Ин пахоже чӣ гум шумо ба мана мисол пахоже ҳаст бисёр ҳамин хел модел бизнесҳо ҳаст микс ки мумкин дидагӣ бошедон берун ба номи магазин бренд дорад, не ки дарунаш ба якчандта брендҳои либос аст. 5-та, 10-та, 20-та, мумкин 30-та бисёрам бошад. Ҳозир ман Малазиба ҳастам, ин Интер. Как назывался это магазин, который мы сейчас купили? Как назывался магазин, который сейчас мы купили? Интекс или как назывался? Сейчас мы ходили, купили детские игрушки. Как назывался? А? Нет, детские игрушки купили в самом начале. Интекс или как там назывался? А? Асетан? Вот здесь я сейчас нахожусь. Ҳозир ман магазини вайба ҳастам, Малазияба. Ҳамин хел бизнес модел ҳамин Асетан дорад. Асетан бо як бизнес модел ки як либос мефурӯшад, бо якчандта чизҳо мефурӯшад. Мақсади асосии ман ҳамин аст ки шумо метавонед ки ҳамон чиза гиред ки ҳамон формати магазина гиред ки худатон ба ки микс бошад, дар дарунаш микс бренд, дарунаш ба якчандта брендҳо кардан метавонед. Панҷум чизе ки шумо бояд фаҳмед. Вақте ки аниқ карда буромадед, хулоса омадед ки шумо либоси мардона ё занона ё ки ман ҳамин чизҳои муфтаги табақаи боло поин вай ҳамаша ки хулоса карда буромадед, хулоса биеду локатса ҷош аниқ кунед. ҷош аниқ карданатон ба ин панҷум чизе ки як чизи асосие ки аст, ин панҷумай ҷош аниқ карданатон дар кор. Каду чӣ хел ҷо ба ҳамин хел магазина кушодан дар кор. ҳамон ҷое ки мекушед ҳаракат кунед ки ақаллан 1000 одам зиёдтар гузарад қабати ҳамон ҷои шумо қатӣ. Агар ки 1000 одам зиёдтар гузарад қабати ҳамин магазини шумо қатӣ, шумо возможности вай магазина тестатар ба пеш бурдан доред. Агар 5000 одам гузарад, беҳад осон аст бизнеса кардан. Агар ки 5000 одам дар як рӯз гузарад ва ҳамин қабати магазини шумо, вай бизнес шумо хеле пеш меравад. Вақте ки магазина мекушоед, ҳамон ҷое ба кушоед ки ҳамон маҳалла ба ё минтақа бекушоед ки ҳамон клиенти шумо ҳамҷо бошад. Мана мисол дар душанбе якта бача омад, мана гуфт ки устоз, ман магазини вай доштам, детская одежда. Ҳамин магазини детская одежда ки ман доштам, бизнесам хеле хуб мерафт, ҳозир нағз нарафта истодааст. Гуфтам чӣ ба? Гуфт ки ҳамон одаме ки ман ба аренда медод магазинаша, ҳозир баъд аз 2 соле ки ман кор кардам ва магазина раскрутка кардам, хост ки худаш гирифта кор кунад. Магазина дастам гирифт, аввали бозор ба будам. Ва гуфт ки ман бозора дар омадаш аввалаш ба будам. Ҳозир ба ман дигар ҷо ба ҷо гирифтам. Не, пештатар бозор ба ман будам. Ҳозир ҷо гирифтам худи даруни бозор ба як кунҷи оқибаш ба. Ман гуфтам савдо чӣ хел аст? Гуфт савдом нашуда истодааст тамоман. Нархат чӣ хел аст? Нархи маҳсулотат. Гуфт нархи маҳсулотам средния, ҳамин ба ҳисоб миёнаи нархи ман. Арзон не, қимат не. Хулоса биёред. Ман хулоса ба омадам ки маҳсулоти ҳамон маҳсулоте ки ҳамин бача дорад, детская одежда, либосҳои кӯдаконе ки дорад, барои табақаи мобайна аст, не ки ҷое ки магазине ки ҳозир кушодагӣ аст, бозор ба кунҷба. Вай барои мардуми ниже средне, то есть як табақа поён. Барои ҳамон, то есть маҳсулот барои дигар одамон, не ки вай магазина дар дигар ҷо кушодагӣ аст, барои ҳамон савдош нест. Барои ҳамин қадар вақте ки шумо мехоҳед ки ҳамин бизнеси либосворӣ бихати кор кунед, текстил ба шумо ин чиза бояд ки нағз фаҳмед. ҳафтум чизе ки шумо беҳад бояд зарури ҳаст ки нағз фаҳмед, ассортименти бор. Ассортименти бор беҳад рол бозӣ мекунад. Агар шумо ҳамин ассортимента намефаҳмед,
ABC анализ гуфтаги гап дорем мо агар ҳава гурзондан натонед шумо хеле бой метед чива ки астаткатон ҷамъ шудан мегирад. Бисёр бачаҳо пеши ман мебиёд мегӯяд маълим ман даромадам хуб асту не ки ҳамин даромади ман астатка ба ҷамъ шудагӣ. Чӣ хел ҷамъ шудагӣ? Мегӯяд товарам фурӯш нарафтааст истодааст, астаткам хеле бисёра. ҳар боре бор овардагӣ ҳамин астатка ҷамъ шуда рафтагӣ. акси чӣ ва астатка пайдо мешавад? Аксе ки одам анализ надорад. Шумо бояд ки точный анализ дошта бошед. Хит продаж, средний продаваемый продукт, мало продаваемый продукт. Маҳсулоте ки чӣ гуфта гап? Хит продаж, маҳсулоте ки тез ба фурӯхт мерад. Тез ба фурӯхт мерафта маҳсулоти ба ҳисоб миёна ба фурӯхт меравдаги маҳсулоте ки кам ба фурӯш мерад. Ина бояд ки шумо доимо ҳисоб карда ҳамин портфел продуктатуна бояд ки ҳамон полностью балансировкаша сохтанатон дар кор, баланс турӣ карданатон дар кор. Кадом вақт ба бизнеси либосвора даромади хуб метад? Агар ки ҳамин магазини шумо ба 60 ё 70% ҳамин маҳсулотатон ман ҳамин маҳсулоти хит продаж бошад, амоне ки матоки тез ба фурӯш мешавад течени 20-25 рӯз ба ана 30%аш маҳсулоте ки течени 40 рӯз ба фурӯхта мешавад шудан мегирад ба ҳисоб то есть маҳсулоте ки ба ҳисоб миёна фурӯхта мешавад. ҳамаги 10% шумо маҳсулотатон маҳсулоти доимо нав буданаш дар кор, нав овардан дар кор, доимо маҳсулоти нав овардан дар кор. Агар ки ҳамин модела шумо қапида гирифте коратон пеш мерад. Бисёр одамои вақте ки ман консултатсия додам ман дидам ки ваёба наоборот ҳамин чи асту ваёба наоборот аст. Чӣ хел аст? ҳамаги 70% борошу 80%аш бори кӯҳна ҷамъ шуда астатка ба табдил ёфтагӣ. 60-70% бораш астатка ба табдил ёфтагӣ. 20%аш ба ҳисоб миёна фурӯхта меравад, 40 рӯз 50-60 рӯз ба фурӯхта шуда. 10% ки боре ки меояд тез ба фурӯш мерад. Барои ҳамон ҳар боре ки вай бор меборад ин камакакаш тез ба фурӯш мерад, пул тамом мешавад, барои бор харидан пул намеёбад, ё қарз мегирад ё кредит мегирад, баъд ба ҳамин қарздор шуда рафтаам мегирад, худаш ҳис намекунад чӣ хел қарзҳо зиёд шуда истода. Як занак дар душанбе омадан гуфтам ман ба ки шавҳарашон военный кор мекардан, намедонам кадом соҳаба аз даврои союз, ҳамин аз ҷои кор якта квартира шавҳарашон гирифтагӣ, баъд чандин сола бо худошон кор карда як дута хона харидагӣ. ҳамин маълима ман гуфтан ки аз соли 98 боз аст ё 96 ё 98 боз аст ки магазини детский одежда дорам, либоси кӯдакон. 3 хона фурӯхта ҳамин бизнес ба вложит кардам. Ин чӣ гуфта гап? Як хона фурӯхта ва вложит кардагӣ, баъд аз чанд муддат бо хонаи дуюма фурӯхта вложит кардагӣ. Баъд аз чанд муддат хонаи сеюма фурӯхта вложит кардагӣ. Чӣ ба ин хел шудагӣ? Ҳамин ҳаёти ҳамин занак. Сабаби оне ки ҳар боре магазин пула хӯрда истодааст. То есть пула вложит карда истодаанд, борба бор пасанд ақиба мемонад, камутом ана сари вақт ба фурӯш кам мерад, астатко бисёр мешавад, маҷбур мешаванд ки скидкаҳои калон қадде бори кӯҳна фурӯхтан гиранд, аста пул нест шудан мегирад, бо ҳар боре бори нав овардан пул дар кор, пул нест, ё қарз мегиранд ё кредит мегиранд, баъд ҳамин қарз болои қарз ҷамъ шудан мегирад, баъд бо маҷбур мешаванд як квартира фурӯшану қарсуатиянд. ҳамин хел кардагӣ, 3 хона аз даст додагӣ. худошон ҳозир хона надоранд, квартира баштагӣ буданд. ҳамин одаме ки дидам маълима омадагӣ пешам маслиҳат ба. Мақсади гапи ман чи аст? Яке аз чизи асосии шумо управление портфел продукт. Ҳамин портфел продукта нағз управлят кунед. Ман гум мекунам ман фаҳмондан тонистам шумо ба. Бо як бор дига ҳамина барои фаҳмишатон чуқур рифтан бо такрор мекунам. Як намуди одамое ки доимо ман дида истодам бисёриҳо аз сабабе ки портфел продукта управлят намекунанд, 70-80% борошон боре дер ба фурӯхт мерафтагӣ аст, 20-30%аш ба ҳисоб миёна мефурӯхтагӣ аст, 10%аш боре ҳаст ки тез ба фурӯш мерад, хит продаж. Чизе ки ман шумо маслиҳат доданам наобороти ҳамин, баръакси ҳамин. 60-70% боре шумо бояд ки боре бошад ки тез ба фурӯш равад течени 20-30 рӯз ба. Зураш 20 рӯз ба. Ана 20-30% боратон ҳамон боре буданаш дар кор ки ба ҳисоб миёна ба фурӯш равад то 40 рӯза. 40 хаин дераш пан, не ки то 40 рӯза формула то 40 рӯза. 10% дига ҳама вақт бори нав буданаш дар кор. шумо ман ба мумкин ҳозир хотиратон то есть фикратон ба мисол мебиёд ки маълим борои астатка нест ин модели шумо гуфтагӣ. Бале, шумо бояд ҳамин хел кор кунед ки астатка тамоман набошад. Агар астатка ҷамъ шудан гирифт, шумо значит бизнеса неправилно карда истодед. Барои мо ҳар як сезон ба ҳаракат кунед ки ҳамон маҳсулот аз баҳраш буред арзонтар карда фурӯхтанатон дар кор. Агар ки маҳсулоти хит продаж
20 рӯз ба фурӯхта нашуд, шумо бояд ки ва средний продаваем биёред. А средний, то есть ба ҳисоб меона мефурӯхтаги ба. А ба ҳисоб меона мефурӯхтаги ба дида ки 40 рӯз ба фурӯхта нашуд, камак скидка монед. Ами бор бояд 60 рӯз ба фурӯшед. Аз рӯзи даромадани ҳамин маҳсулот дар мағозаи шумо, агар 60 рӯз ба ҳамин маҳсулоти шумо фурӯхта натонистед, арзонтар кунед ва нархи худаш бам биёд фурӯшед ва бараш буред. Пулатуна гирифта бо бори маҳсулоти нав ба мондан гиред. Ҳамин сикла ки кардед, гардиши пулатон тез шудан мегирад. Баъд даромадатон нақ шуда мебуравад. Анамин мағозаи либоса кушоед, агар мағазини либоси кӯдакона, либоси занона ё либоси мардона, ҳар ҳафта бояд ки шумо поступлени бор дошта бошед. ҳар ҳафта бори нав овардан гиред. Ҳамин бора оварданаша стабилна ҳар ҳафта монед. Кам боша ҳар ҳафта овардан гиред. Мумкин ки ҳозир саратон савол мебиёд ки ман чӣ хел ва Турция, Эрон, дига Дубай, дига ҷо ҳар ҳафта мебиёрам. Бале, карго 2 сумка, 1 сумка овардан гиред. Агар ки шумо як моҳ ба як бор мебиёред, як қисмаша монед, бо як қисмаша баттатар монед, ки ҳамин харидоротон доимо ҳис кунад ки шумо ба ҳар ҳафта доимо поступлени нав ҳаст. Агар ки шумо ҳамин стабилни ҳамин гуфтаги мана диққат карда доред ҳар ҳафта поступления, ман гарантия метам шумо бизнес шумо беҳад пеш мерад. Нӯҳум чизе ки бояд шумо донеду фаҳмед, ин мерчендайзинг. Мерчендайзинг чӣ гуфта? Ҷо барои расположение. Ҳамин чӣ хел магазинатуна атмосфераша сохтан. Ҳамин хел созед атмосфераи магазинатуна ки одаме ки медорад вай ба хуш биёд, одаме ки медорад ҳавас кунад. Бисёр магазинҳо медаред бор болои бор аст. Мана ҳамин хел мондаги ки астатко ҳамақа бисёр аст, ҷои гаштан нест, ҷои либосатон худаша нишон наметиҳад. Он хел ба шумо сахт бой метиҳед. Шумо гумон мекунед ки бор маҳсулот бисёртар биёрам, бисёртар савдом нағз мешавад. Не, шумо хато мекунед. Наоборот, шумо бой метиҳед. Барои ҳамин қадар маҳсулотатона дидан тавонад. Одам бояд маҳсулотатона дидан тавонад. Ин дигар чи? Даҳум чизе ки витрина. Ҳамин витрина доимо ҳар ҳафта алиш карда истетаб мешавад. Ин камаш ба 2 ҳафта ба витрина дига кардан гиред. Витринаи магазин дига шуда истоданаш дар кор. Вақте ки вай витрина дига шудан гиред, назари одам ба дига метавад магазини шумо. Чиба? Атмосфера дига хел сурат мегирад. Мана мисол агар шумо баъзе хонаи худатон агар мебела айнсон гирифта дига ҷо бомонеду, сала как дигар кунед, ҷошалиш кунед. Назаратон ба уже як как будто чизе дигар шудагӣ бари метавад дар хонаи худатон. Авай магазин ба ки либос ҳархелаи ҳарранга ки аст, доимо ҳар ҳафта ё 2 ҳафта ба як бор витрина алиш кардан гиред, вай ҳама хел зебо мебурад ки одаме ки мебиёд чашмаш ба тамоман дига хел метоба. Одами нав ҳамо клиенти шумо доимо даромада буромада меистад. Барои ҳама қадар чем тестатар ҳар боре вай гаштаю баргашта омадан гирад магазини шумо, ба кори шумо хеле пеш мерад. 11 чизе ки аст. 11 чи? Ҳар чизе ки мисол якта ҷо ба як ҷое кунед ки ё кассавизон накунед, ё ки як ҷое кунед ки як стенба ки анамон маҳсулоте ки скидка ба мемонеду чи ҳамаҷо ба ҷудо шуда истод. Вақташ ки ман магазин доштам, ман болош менавистам толка сегодня. То есть танҳо ҳамин рӯз як қатора мехел карда мондаги будам, як шкаф барингоям ҷо қатор карда либос кашол карда будам, танҳо ҳамин рӯз нархи ҳамон чи ҳамон хел арзонай. Паго ба уже не. Ин чи чӣ кор мекунад? Ин чи як одам ба вай метиҳад ки ҳамон ҳавасмандӣ мекунад ки ҳамон бора ҳозир харида гирифта барад. Ин хел нагуд ки ман пага мебиём мехарам ё фардо пул шавад баъд мебиём. Не, сразу ҳозир харида гирифта мебарад. Бисёр тамоми астатка, тамоми чизе ки шумо ба ҷамъ шудан мегирад, ҳамон калонка мондан мегирад, тез ба фурӯх меравад. Агар ки ҳамин рӯз мондеду ба фурӯш нара ва як гирифтанатон дар кор, дига чӣ монданатон дар кор? Бо баъд аз 2 рӯз 3 рӯз бо мемонед ҳамон чиза. Ҳамин хел карда шумо ҳама вақт коре мекунед ки астаткатон ҷамъ намешад тамоман. ҳама вақт боратон ба фурӯш рафтан мегирад, савдотон ба пеш рафтан мегирад, коратон хуб шуда рафтан мегирад. ҳамватанони азизи гиромӣ, яке аз чизи асосие ки дар ҳамин бизнеси либоса ҳаст, ин чи? Ина мерчендайзинг мегӯн. Чи мерчендайзинг гуфта чизе мегӯм? Именно чӣ хел бора расположениеша дуруст карда монданотон. Агар ки дуруст карда мондан натунед, коратон пеш намеравад. ҳамон бора нишон додан тавонистан дар кор, ҳамон бора ассортименташ қати, борда светаш қати. Яке хатои мардуми бисёр магазиндора ҳамон аст ки боре вой дидан намешавад. Мисол ҳамон боре ки мекунанд тамоман ёфтан намешавад, на ба размераш кофта мешавад, на ба видаш ҳам дига нигоҳ кунед. ҳар як чиз ҷудо карда мондагӣ, сумкаш ҷудо, портмонелаш ҷудо, онаин вайаш ҷудо, аксессуараш ҷудо, курти мардона бошад ҷудо, костюми бош бошад ҷудо, ҳар як чиз ҷудо хушрӯ карда мондан. Именно ҳамин
магазина атмосфера сохтан ин яке чизи асосии ҳамин бизнеси либоса ҳаст. Именно атмосфера сохтан. Дар магазини либоса як чизи асосии дигаш ҳамин аст ки шумо бояд ки фаҳмед ки нуқтаи фаҳмише, то есть нигоҳ кунед я нуқтае ки одам решение қабул мекунад, қарор қабул мекунад ки ман либос мехарам ё не, ҳамун дар куҷо ҳаст. Нуқтае ки одам қарор қабул мекунад, майне асташ ман ҳамин либос мехарам, ин примерочный, ҷое ки гардероб, ҷое ки либоса баданаш примерка мекунад ко, ман намедонам тоҷикӣ ба ин мо чӣ мегӯем, примерочный. Ҳамун ҷиба барои ҳамон бисёр одаме ки медарод магазинатон ҳаракат кунед ки дасташ ба қапонда додан гиред. Мисол гӯед шумо пурсед барои повседневни дни ҳаррӯза мегиред ё ки барои маърака мегиред ё барои кор ба пӯшида гаштан мегиред ё барои хона ба пӯшидан. Одама сала как пурсед барои ба кадом мақсад кадом либос дар кор вай ба. Вақте ки ҳамин гапа гуфт ки ман барои ҳаррӯза мехоҳам як чи гирифта пӯшидан ё ки барои тӯй ба рафтан ё маърака ба рафтан чи вай мегӯд шумо ба ҳамон ки гирифт ё барои сафар ба рафтан ҳама вақт се намуд дасташ батед, ҳама вақт сета гирифта ё светаш ҳар хела ё моделаш ҳар хела сета гирифта дасташ батед ҳамина рафта чен кунед худатон рафта пример кунед чен кунед худатон пӯшида бинед. Пӯшида бинед, ман ҳамина пӯшида бинед. Дасташ ба ки қапондед, вай наметод мегуфтам, вай гирифта рафта мерада он примериш ки ҳавая пӯшида бинам чӣ хела. Ҳамин коре кунед ки клиентатуна бисёртараша примериш нима бурдан гиред. Чӣ қадар примериш нима бисёр рафтан гирад, ҳама қадар бисёр савдотон шудан мегирад, савдотон нақ шудан мегирад. Ин як чизаш. Агар ки астаткотон бо бисёр шуда монадага, ҳаракат кунед ки паравоз созед. Паравоз шумо ба ёрдам мекунад ки як маҳсулоте ки нағз ба фурӯх рафтааст, қабаташ ба як чизига қуш кунед. Чизе ки мисол дидед ки слаб рафтааст, қабати вай ба қуш кунед ки мисол арзонтар, ҳам харидор ба арзонтар мефурод, ҳам шумо маҳсулотатонро пул карда мегиред. ҳамватанои азизи гиромӣ, ман таҷрибаи беҳад калон дорам барои пешравӣ ва раскрутки ин бизнесҳо. Як қисм чизе ки ман гуфтам, ин як қисм. Ман намегӯям шумо ба ки ин чизе ки ман шумо ба ҳозир гуфтам, ин кофӣ ҳаст барое ки шумо сразу рафта бизнеси либоса кушоед. Ба ғайр аз гуфтагиҳои ман, шумо бояд ки 20 мағоза ба рафта чашматон қатӣ бинед, шумо мағозаҳо ба серовно будед, чашматон қатӣ бинед, а 20 одам маслиҳат пурсед. Шумо ҳар боре нагӯед ки вақте ки ман маслиҳат мепурсам, одамо ман ба маслиҳат наметиҳанд. Не, ин хел нест. Шумо ин хел нагӯед. Шумо нагӯед ки ман вақте ки маслиҳат мепурсам, ҳеҷ ки намехоҳад сирраша гуд ё ки худа ман сирраша гуд ага гумон мекунад ки ман конкурент мешавам. Не, одамони муваффақ ин хел нестанд. Одаме ки муваффақ нест, камбағал аст ё ки фикрони камбағале дорад, бахил аст. Одаме ки тавоно аст, бахил нест. Одаме тавоно ризқи одама худованд метиҳад. Одаме тавоно ҳаракат мекунад ки бисёртар одамо ёд гиранд. Барои чӣ ман бизнеса ба тамоми халқимо ба ҳаракат карда мехоҳам ки ёд гиранд? Чӣ ки ҳамон муҳит дига мешавад. Агар шумо бисёртар ҳамаотон бизнес кардана ёд гиред, аста-аста муҳит дига шудан мегирад, халқамо аста-аста ҷои кор пайдо мешавад. Халқамо бисёртар ҷои кор шуд, шароит зиндагӣ дига шудан мегирад, ҳама ба фоидаш мерасад. А хотир набароред, мо як ватан дорем, як тақдир дорем. Гумон накунед ки шумо ё ки дур ҳастед, ё ки шумо агар ки хонаи зебо кардед, ё ки шумо агар коратон хубтатар шуда истодааст, шумо ба ин чӣ дахолаташ намерасад. Не, сахт хато мекунед. Ҳама вақт саратон ба гирифта истед. Мо як ватан дорем, як тақдир дорем. Да як киштӣ ҳастем. Барои ҳама қадар ҳама мо ҳаракат кардана мо дар кор ки камакак ҳиссагузорӣ кардана мо дар кор барои пешравии як қадам ҷамъияти ояндаи мо рӯза рӯз ватанамо беҳ шуда рафтан мегирад. Рӯза рӯз ҳазорон бор шукр. Мо миллати хуб ҳастем. халқи меҳнаткаш дорем, халқи ба сабр дорем. ҳазорон бор хуб. барои ҳамон ҳамватанони азиз, аз хотиратон набурад, ин мавзӯи ҳамон одамое барои кунед ки ҳамин соҳаба ҳавасманд аст, ё ҳамин соҳаба мехоҳад ки кор кунад, ё ҳамин соҳаба айни ҳол кор карда истодааст. Мана мисол магазинои вай бинед, дар ҳамин Россия якта фарзанди тоҷики худомо, ами аки Раҳимҷон ба фикрам номашон, мегапланета кушодан, камаш ба ҳозир ба зиёда аз 2000 бошад ё ҳамин аз 1000 мумкин зиёдтар, мумкин таги 2000 магазинои бачаҳои тоҷик ҳаст уже дар тамоми ҳамин Россия ё уже Қазоқистон ва бисёр ҷо ба. Ҳамина ба сабаби як одам ки як одам пеш ҳамина сар кард, ана намуна шуд,
дигаров дид ки ҳамин кора кардан мешудааст, ҷои тарсаш нест, ягон ҷои мушкилиш нест, бачаҳо гирифта карда истодиянд. Шумо ҳамин ҳар яктотун ҳамон соҳаи худатон ба вақте ки як ободӣ кардед, мебинед ки бо 5 та 10 та 20 та дига миллатамо ё ҳамватаномо мешудааст, гуфта худаш ба бовариш зиёд мешаду мегирад ин кора мекунад, аста ободӣ шуда рафтан мегирад дар ватанамо. барои ҳаматон муваффақиятӣ мехоҳам. Поделиться кунед, роӣ кунед, хештаворатон ба ҳамрафиқотон ба ҳамзабономо ба роӣ кунед. Чӣ қадар ҳаме қадар хубӣ бисёр шавад, ҳаме қадар сухани нек паҳн шавад, ҳаме қадар хизмати якдигар бисёртар шавад, ҳамон ҷамъияти мо тезтатар дигар шуда мегираду ободӣ бисёртар шуда мегирад. баъзе касе ки шумо роӣ мекунед, мумкин ки баъзе шумо бовар намекунад. Шумо ҳаракат накунед ки вау бовар кунад. Шумо роӣ кардан гиред. баъзеш тамошо мекунад, баъзеш намекунад, баъзеш бовар мекунад. Шумо ин ба зиқ нашед. шумо ҳамон одамое ки мехоҳед ҳавас доранд ки ҳамин хел бизнеса кунанд, ҳамоно ба роҳи кардан гиред. барори кор барои ҳамаи шумо аз шумо миннат дорам. худо нигаҳбони ҳамаи ману шумо бошад. саломи ман аз Малайзия ба шумо. даромади магазин яке аз ҷои асосии магазин аст. ҳамин берун мебинед, вақте ки мебинед назаратон ба чӣ хел метобад, назаратон ба чӣ хел шинам шавад, ҳамон магазин ба медарояд. Шинам набошад намедарояд. Барои ҳама қадар ама даромади магазин, ҳама якумин чизе ки бояд ки нағз оформит карда монед, ин даромади магазин ки дилнишин бошад. вақте ки вай дилнишин шуд, одам ҳавасманд шуд, вай даромада мегирад аз берун. барои ҳамон хотир доред чӣ қадар магазинатон ярки бошад, ҳама қадар оформленияш зебо бошад, ҳама қадар одам ба дилнишин бошад, ҳама қадар вақташа бисёртар одам дар даруни магазини шумо мегузаронад. барои ҳамон тамом магазинае бинед, тобистон ба прохладнай, хунуктарай, салқинай, а зимистон боша гармтатарай. ҳамин ёрдам мекунад ки ҳамон харидор бисёртар вақташа гузаронад. чӣ қадар бисёртар вақташа дар даруни магазини шумо харидор гузаронад, ҳама қадар харидорӣ бисёртар мекунад. аз хотиратон набурад.